бо ҳадафи саҳмгузорӣ дар ҷамъоварии босифат ва саривақтии пахта беш аз 1000 донишҷӯи донишгоҳи давлатии бохтар ба номи Носири Хусрав ва чанде аз коллеҷҳо ба ноҳияи Кушониён сафарбар гардиданд. Дар ин иқдом кормандони ташкилоти муассисаҳои маҳаллӣ низ фаъолона иштирок доштанд ки ин раванд нишони равшани ҳамбастагии ҷомеа дар иҷрои яке аз вазифаҳои муҳими миллӣ мебошад. муовини якуми раиси вилояти Хатнон Мирзозода Музаффар зимни боздид аз майдонҳои пахтазори ноҳия таъкид кард ки чорабиниҳои мазкур на танҳо барои иҷрои саривақтии дурнамои истеҳсолии ашёи хоми саноатӣ замина фароҳам меорад, балки ҷавононро ба меҳнатдӯстӣ ва масъулияти шаҳрвандӣ ҳидоят месозад. тибқи иттилоъ дар ҷамоати шаҳраки бохтариёни ноҳияи Кушониён дар майдони 2982 гектар пунбадона кишт гардида дурнамои истеҳсолӣ беш аз 7244 тонна муайян шудааст. саҳмдорони хоҷагии деҳқонӣ Файзалӣ Саидов бошанд дар майдони 2924 гектар пахта кишт карданд. айни замон бо дастгирии кормандони ташкилоту муассисаҳо ба ҷамъоварии ҳосил машғуланд. ба арзёбии мутахассисон ҳосили имсола дар сатҳи хуб қарор дошта ҷамъоварии босамар ва саривақтии он имкон медиҳад ки бозорҳои дохиливу хориҷӣ бо маҳсулоти босифати ватанӣ таъмин гарданд. бояд гуфт ки ҳоло пахтакорони вилоят аз иҷрои дурнамои беш аз 55% баромаданд ва ҳамарӯза чиниши пахта дар шаҳру ноҳияҳо бо маром идома дорад. зимнан пахтакорӣ аз самтҳои афзалиятноки кишоварзии вилояти Хатнон маҳсуб ёфта пайваста зери таваҷҷӯҳи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. дастуру супоришҳои раиси вилояти Хатнон Давлаталӣ Саид оид ба сари вақт ва бо муваффақият иҷро намудани дурнамои пахта барои таҳкими иқтисоди миллӣ ва рушди саноатии кишвар аҳамияти махсус доранд. иҷрои пурраи дурнамо на танҳо сатҳи даромади хоҷагиҳоро боло мебарад, балки ба пешрафти иқтисодиёти давлат такони ҷиддӣ медиҳад.